Дорон азиз, салом алейкум. 12 октябри соли 2024 вилояти Хатаи, давлати Туркия қарор дорем дар ниҳолхонаи анҳамин бародари турки арабамон Нодир. Бисёр инсони хуб метобад ва ба шумо нишон медиҳам ниҳолҳои дарахти зайтунро дар ояти акай мунаввар дар кадом оят омадагӣ? Дар ояти ваттин, на? Дар ояти ваттини Қуръон омадагӣ Худои таоло ба анҷир ва ба зайтун қасам хӯрдагӣ будааст. Мана ин ниҳолҳои зайтун, бинед чӣ хел ниҳолҳои хушроак. Ина бинед, о ба қувват ғавс. Инро мо аз хокаш берун мекунем, барои ки дар мошини 5 кило хок дорад, якташ бурда наметонем. Дар халтаҳо ҷо карда хок рихта мебарем, даҳта карда. Инро арзон накард, ин моли қимат аст гуфт. Инро Европа харида бурда истодааст ва нархи ҳамин то гирду навои шаҳри Душанбе бурдани мо 100 сомонӣ. Ман дар инро арзон кард, инро накард. ҳамдиёрони азиз, мана бинед чӣ хел зебо, ва ҳозир нишон медиҳам тамоми ниҳолхонаашро. Дар ҳақиқат ин меҳнати бисёр дорад. Ин осон меҳнат нест. Аввал дар гармхона инро решадор мекунанд, баъд дар сатилҳо гирифта маводҳо метиҳанд, ғизо метиҳанд, мебиёранд, мешинонанд, оби қатрагӣ мезоронанд. Хай, ин ба гумонам чанд сола аст мепурсам. Ман пурсидам, ин ниҳолҳои яксола аст. Ҳозир боз мепурсам ки дар чанд солагиш ин мева медиҳад. мегӯяд ки дар 2 сол мева медиҳад. Хай бигзор мо дар 3 сол гирем, бигзор дар 4 сол гирем. ака дурӯғ намегуфта гискохи, лекин нашунамояш доим бениҳоят беҳтарин аст. Инро вақти харидед нигоҳубин мекунед, пулатон насӯзад. ҳамдиёрони азиз, мана бинед чӣ хел зебо, манзараҳои зеборо бинед. Ман пур аз пайвандҳои мандарину, зайтуну, апелсино. Оле ҳамҷо боғ мерам навор кунӣ. Анамо боғда алакай намедонам мандарин бошад, сар шуда истодааст. ҳамдиёрони азиз, зайтун 100 сомонӣ. марҳамат, заказ кунед, чанд дона кунед, барои шумо мо дастрас мекунем. 100 сомонӣ то ҳамон Тоҷикистон.